чёрт шайтон чиба вақте ки ош фақат ҳамин закуска проблема мешава аладдин созӣ коро чӣ хеле гӯш кун ават бача ту футбол тамошо мекунӣ ма ҳо ту футбол мегӯ биёмон вақте ки ман дар истиқлоли душанбе бозӣ мекардам защитник ягон футболистай ман намегзашт ҳамаш лингош мешикаст баъд медонӣ ку ман фаҳмидам гӯш кун ҳафтаи меомадагӣ чемпионат ҷумҳурии тоҷикистон мешава ман дар сағираи кулоб равшан кулоб дар мондагим агар бояд бибаранд ту шӯрӣ равшани кулоб мегӯй о ранги самбақа меҷинбанд ман нафаҳмидам о сахти бадам ранги самбақа тормузан ба қарибӣ шури кай кулоб депорт канай пиштиво аку во вообще бозӣ кан наметавонад баъдин эксперт коэффициентшон ганда буланданд ту мефаҳмӣ гапа ма ҷинум ку ма судя нестам тахти фикр ку ай ҳама осон криштиан роналдоро ай реал сиркан осонай чем равшани клуб ман суми ярес боро полни данво мондагим мале зиг наша ман як фикр мекунам короче аладдин ман қайси судиё чақчақ кардам қариб розӣ шид зур ака сум бите ки ӯ тарафи мо бошава ту ҷин ягон бор ҳамин кори мара бесум буд кадаги ҳастӣ бесум занат салом таълиқ намегирад так что $200 бите сума биброр $200 20 ман бигӣ иси $200 уси $200 то ба ма ҳаяҷон даиме гӯш ки ӯи судиёра нархошон ранги духтари катай бо вуҷуда ду судияи дига ҳастай ку ай барои судагӣ водам сум дар курай во метавона офсайта набина чур исус свисток идофтада чанд суми дига дар курай чанд суми дига дорӣ ҳамагин ҳамин $200 дига мондагиай тамом аҷоибот ай $100 бас шонай ода ай да хубш дами ягин эксперт соф сум намемондам аладдин братан гӯш кида судиёе ки во бидан вақти охир да алиш кардан короче ҳама ҷадама ҳеҷ кор кан наметонистам равшан кулоб чемпион як ҷаҳон ташаккур оли беску ман нафаҳмидам равшан кулоб бирид гӯш ки ту мара натурида ҳайрат мондиат гӯш ки мара ҳафтаи меомадагӣ чемпионат ҷаҳонай ҷаҳон ова анаму короче гӯш ки мара ту даоҷа реал бозӣ мекуна ва ҳамаяму бозӣ мекуна ман фикр мекунам биё як бор дига бонем мега мезанӣ чӣ бане бао биёд короче медонӣ ку ман қатъӣ меси якҷоя чақчақ мекунем ки ӯ сахт надава мо дар синф яке якҷоя мехондем короче вайрӯи ман писанд мекард ту мара бугӯам қай ки чанд сум ту дорӣ хицак ма $7 $7,000 биридам $7,000 бача ровна он қай ки месси он қадар мепирса ани қамуқа мегира ман ҷавоб мегӯм ман нархоёра медонам чи ягане ман брам ставкара бимонам конечно гап мезанам қатиё давай зури бад давай ягане ман мерам сума мемонам одами боварнок ранги пенсионеро бачако подписаться кунен лайк монен колокольчика зер кунен ки сериои нав шаётон наброяд